анак бардруи азиз мегзарем ба 1 миллиони имрӯза як мошини арзона гап мезанем, баъд хонаҳода мегзарем. бо диққат гӯш кунед. Мерседес сечка соли баромадаш 1995, сӯзишвориш бензин ва гази евро 4 дора, абъём мотораш 1.8 литра, коробкаш механика. Як соли ровна ҳуҷҷат дора бардруи азизам. Як сол ту метавонӣ ки хонаи хиштоманат барая биёӣ. Утилизатсия дора 4 та баллони навзадагӣ, хадавоиш тенҷай, 4 дар электропакет, краскаш навай чихеле ки десен. Фақат бардруи азизам пулӯ расфера оварда бошӣ, форат як та нировкаш мекунӣ, и свети сафед да гарени мега. Свети сафед авто ва уқа мақсад намекашад. Чихеле хитон медонен ку. Бардруи азиз, мотор коробкаш мега 100%. Мошин бардруи азиз полни объёмни кардагиай. Айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар. Нархи мошина 48000 сомонӣ мега. 48000 сомонӣ. ба пули русӣ чанд қа мешавад дар рӯи экран нависагиам. номрои телефонаш ҳаст бардруи азиз. ду рақамҳои Тоҷикистон шамондагиам. ҳар ду рақамҳош WhatsApp дора. занг бизанем, мегӯянд ки номероро аз канали Сауду ТЖ гирифтам, ба шумо бо арзон мекунам. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.